дар бисёр ҳолатҳое ки дар ҳаёт рух метиҳад, махсусан қисмҳои ҷиноӣ шуда, ҷавоб барои фош кардани сирри ҷиноят дар таги фуки одамоа, лекин ҳама намебинад. Ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва ин рубрикаи криминални расследованияҳо. бо парвозавия арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. Барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14. Аксия давом мекунад то рӯзи 1. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаладони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи тӯҳфа, рақамо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. барномае ки имрӯз дар бораш гап мезанем дар аввал ҷолиб метавад. қариби мобайн омадан оддӣ мешавад. қариби тамом шудан фикр мекунем ки аллакай мо ба охир расидем ва ҷиноят ба мисли дигар ҷиноятҳо аст. Лекин дар ҳамин ҷа фаромӯш кардан дар кор нестае ки ин рубрика аз дигар ҷиноятҳо ба паворотош фарқ мекунад. ҳамин гуна павороте мешавад ки ман шокӣ шидана шумода кафолат метиҳам. метавонед лайктона аванс монен, агар дар охир махқул нашид бигирен ша. оғоз мекунем барномаро. ҳодиса оғоз мешавад дар як шаҳраки хурди Гунисон, канори штати Колорадо. Якчанд километр дуртар аз хидди шаҳри Гунисон як ранчо қарор дорад. дар ҳол дар ҳамин ҷа бигем ранчо, мумкина ма дар мобайни гапзанӣ бо ранчо бугум, аксарияти деҳаҳои Тоҷикистонда чунин ҷойҳо мардуми хидмон доранд. мақсад ҷою маконе ки ҳам ба кишоварзию чорвопарварӣ машғуланд, бо дар ҳамон ҷа зиндагӣ мекунанд. аз ин сипас фермаш бигем осонтар мешавад. яъне як чанд километр аз ҳамин шаҳраки Гунисон як ферма қарор дошт бо рақами 711. дар ин ферма кору фаъолият ва зиндагӣ мекард як мард бо номи Ҷейк Миллисон бо ҳамроҳии модараш. Ҷейк ба дунё меояд соли 1984 аз як оила Дебра ва Рея Миллисон. баъд як чанд сол Ҷейк хоҳардор мешавад, Стефани. вақте ки Ҷейк 6 сола ва хоҳараш Стефани 4 сола буд, волидайни ӯ ҷудо мешаванд. падари Ҷейк ба дигар штат меравад, ва модаршон боша ба шавҳар мебарояд бо як мард бо номи Руди. ҳамин фермае ки мо дар бораш гап задем маҳз аз ҳамин Руди буд. ин ҷо хеле ҳам калон буд ки даҳҳо квадратни километра дар бар мегирифт. чӣ гунае ки дар аввал гуфтем, ҳамчунин ферма бо говҳову заминҳои коридашуда дошт. Ҷейк ва Стефани акаву хоҳар асосан дар хона мехонданд. танҳо дар синфҳои болоӣ ба мактаб мераванд. соли 2005 Стефани ба шавҳар мебарояд ва ба дигар шаҳр бо номи Денвер мекӯчад. соли 2009 Руди аз бемории саратон вафот мекунад. аз Стефани боша ҳамчун мерос $30,000 ба даст меорад. а ферма боша ба дасти Дебра ва Ҷейк мемонад. иҷара ба ёд бигиред. тавсиятон метавонем ширкати парвоз авиара. ин бародар дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. ҳамчунин агар ки бихоҳем сарҳад бигзарем барои абнавид кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонем муроҷиат кунен. муҳимаш оне ҳастае ки бародар ба самолёт мегзаронад. хеле ҳам бехатар, зудтар. парвоз авиа муроҷиат кар. то соли 2009 модари Ҷейк, яъне ки Дебра, аллакай ба 60 наздик шудагӣ буд. дар чунин ҳолат барои модар мушкил буд ки нигоҳубин куна ва идора куна ин фермаи калона. ҳама бор ба сари Ҷейк меафтад. барои бехушине вақт як одам намерасид дар чунин ҷои калон. баъдан Ҷейк ба хулоса меояд ки як қисмати чорвора фурӯша. барои нигоҳубин кардан ва идора кардани ферма маблағ лозим буд. барои даромади иловагӣ Ҷейк ҳезм бизнес мекард ва ҳамчунин нимрӯз кор мекард дар як ширкати ландшафтӣ. аз ҳамада чизе ки ӯ дӯст медошт мототсикли ӯ буд, Харли Дэвидсон. ин мототсикл ӯ харидорӣ кардагӣ буд баъди хатми мактаб. ҳамеша ӯро метонистанд ки бинанд дар роҳи ин ферма дуду чанг дода. Ҷейк рафиқҳои бисёр дошт. чӣ гунае ки гуфтем, шаҳраке ки дар наздикии ферма буд шаҳри калон набуд ва ҳар як одаме ки якдигариша мешинохтанд ё ин ки аз вақти мактаб шинос буданд, баъди хатми мактаб агар ки ба дигар шаҳрҳо накӯчида бошанд, пас аз ҳамсинф ба рафиқ ё ин ки ҳамчунин як одами аъзои оилавори ҳисоб мешиданд. хеле ҳам наздик буданд. ва дар ин гурӯҳи дӯсто аз ҳама одами пурмасъулият маҳз Ҷейк ба ҳисоб мерафт. мумкин е ба хотири оне бошад ки ӯ тақрибан шароб наменӯшид ва мешид дар ҳолатҳое ки ҳама ягон ҷо шабнишинӣ мераванд аз он тараф маст мебароянд, нигоҳубиншон мекард ё ин ки ба хонаҳошон тақсимшон мекард. яъне ки ҳар як рафиқи ӯ дар бораи Ҷейк суханои хеле ҳам хуб мегуфтанд ва ҳамчунин дар вақтҳои холигиш
ҷиуҷитсу тамрин мекард. ҳамин қадар маълумот басандаи дар бораи саргузашти одамое ки мо дар борашон гап мезанем фаҳмидан барои чӣ? Барои шинос шидан. ин муҳимай, то ин ки ҳар яке шумо бидонед ино киян, чӣ коранд, чӣ кор мекардан ва чӣ гуна статус доранд. чунки ҳодисаҳои баъди гуфтара дарк карда битонем. лайк мондана фаромӯш накунену сарш мекунем. 15 марти соли 2015 Ҷейк ҳамроҳи рафиқош як шомша дар бар мегзаронид. Чӣ кор мекард дар бар? Чӣ гунае ки гуфтем ӯ шароб наменӯшид? Бале, наменӯшид. дар ин ҳолатам рафиқош шароб менӯшиданд, а ӯ бошад танҳо кола. Тақрибан соати 11 рафиқо ҷудо мешаванд ва мегӯянд дар таи пои ма чияй корча, яъне ки ҳама ба хона чай хел намегӯянд. Хайр мақсад мераванд хонаҳои худшон. лекин дар ҳамин ҷа ҳолат ҷолибтар мешавад. ҷолибтар не, аҷибтар. Ҷейка дар шаҳр намедиданд. Ягон рафиқаш бо ӯ алоқа карда наметонист. На аз наздик, на телефонӣ, на интернетӣ. барои фаҳмидан ки чӣ гап шидагияй, яке аз рафиқои Ҷейк худаш ба фермаи ӯ меравад. Лекин Ҷейка дар уҷа намебинад. дар хона танҳо Дебра буд, модари 60-солаи Ҷейк. ва модараш мегӯяд ки Ҷейк ба ӯ гуфтагияй ки ба Невада меравад барои мусобиқа. ташвиши рафиқо нисбати Ҷейк хеле ҳам зиёд мешавад. ӯ фикр мекарданд ки ин танҳо баҳонае, яъне ки чӣ? ҳамин гапе ки ба мусобиқа рафтагияй. ӯ фикр мекарданд ки дар асл Ҷейк монда шидагияй аз ҳамин гуна зиндагӣ дар ферма мехоҳад зиндагӣ кунад, на чӣ гунае ки маҷбурае, а он гунае ки мехоҳад зиндагӣ кунад. ва ҳамин тариқ баҳона кардагияй ба модарашу худаш боша барои ҷустуҷӯи ҳаёти нав ба Калифорния рафтагияй. Тақрибан баъди як моҳи гум шудани Ҷейк, модари ӯ заявление метиҳад ба полис дар бораи гум шудани фарзандаш. Лекин ин кор ягон хел натиҷа намеёрад. фикрҳои тахминиам гуфта намешид ки чӣ кор рух додагияй бо Ҷейк. Лекин рафиқҳои ӯ чизҳои ҷолиб мушоҳида кардана оғоз мекунанд. хоҳари Ҷейк, Стефани ва шавҳари ӯ Дейв аз шаҳр ба ферма мекӯчанд. дар ин кор албатта ки ягон чизи ғайриоддӣ метонистем ки фикр накунем. лекин гап дар сари оне ҳастае ки Ҷейк на он қадар хуб буд бо хоҳараш, махсусан бо шавҳари ӯ. 3 сол пеш аз гум шудани Ҷейк, Стефани бо ҳамроҳии шавҳару фарзандаш аз Денвери ба Гунисон бармегарданд. ҳамин тариқ ӯ ҳама якҷо зиндагӣ мекарданд, лекин зиндагишон на он қадар ширин буд. ҳамеша байни ӯ муноқиша сар мезад. ӯ то ки байншон муноқиша нашава ҳаракат мекарданд ки якдигариша вонахӯранд. лекин ба хотири оне ки дар як ҷо зиндагӣ мекарданд, чунин кор ғайриимкон буд. бештар метонем фикр кунем ки сабаби чунин муноқиша сар зан байни ӯ шавҳари Стефани буд, яъне ки Дейв. солҳои дароз баъди марги пияндар Ҷейк сарукор дошт бо корҳои ферма ва ӯ одат кардагӣ буд, медонист ки чӣ гуна кора пеш барад. А Дейв боша ба мисли ҳамун шахсе буд ки ӯ да нишон медиёд кадом кора бояд чӣ гуна кунад, а кадом кор дурустаю нодуруст. ин албатта ки дар асаби одам бозӣ мекунад. шумо худтон медонед ки дар як ҷо солҳои дароз медонӣ кор борта чӣ гуна кунӣ, як ҳасмиятра нишон медиҳад. ва ҳамчунин дар байни суҳбатҳои ин сегона як норӯзигиҳо пайдо мешид, яъне ки байни Ҷейку, Стефанию Дейв. дар бораи чӣ? аллакай шумо худтон медонед. Стефани $30,000 мерос ба даст овард, а Ҷейк боша як фермаи калона ки албатта арзишаш аз $30,000 зиёд мешавад. ва ҳамчунин Ҷейк ба рафиқош мегӯяд ки на танҳо Дейва шум медид, шавҳари хоҳарша, а балки аз ӯ метарсид. чунин ҳолатҳои шидагие ки Дейв ҳамчун шӯхӣ Ҷейка мегӯяд ки бояд ӯ дар наздикиш тапонча дошта бошад барои худша ҳифз кардан, дар ҳоле ки яке агар ба ӯ Дейв ҳуҷум кунад. ва чӣ гунае ки ёд дорем, Ҷейв ҷиуҷитсу тамрин мекард. бале дӯсто, ана ҳамин оғози тамрин маҳз ба хотири Дейв буд, яъне ки ӯ мехост ки худша ҳифз кунад агар ки ҳолат чунин шавад ки ӯ ба ӯ ҳуҷум кунад. ва ин кор рӯзаш мерасад. охири соли 2014 як рӯз Ҷейк пеши мошини Дейва пур аз барф мекунад. дар натиҷа байни ӯ муноқишае сар мезанад ки Дейв курткаша бароварда тапончаша мегирад. баъди муноқиша Ҷейк ба мақомот арз мекунад. дар рафти ин арз метонанд ки ба Дейв манъ кунанд вохӯрдана бо Ҷейк, яъне ки ӯ наметонист ки ба ӯ наздик шавад. яъне ки агар ки чунин хулоса барора мақомот, Дейв ҳақ надорад дигар
наздики ферма шава дар ӯ ҷа зиндагӣ кардан боша як тараф биста. лекин Ҷейк аризаи худша пас мегира, аммо нуқиша боша байни ӯво хунук намешавад то чанде сахтшидан мегира ки ҳолат ба ҳамин дараҷара меоя мераса. рӯзе модари ӯво мега ино ҳар душ дар як ҷо зиндагӣ карда наметавонанд, як кас бояд барояд ва ин шахс буд Дейв. албатта Стефани аз чунин натиҷа хеле ҳам ғазабӣ мешавад ки ӯо маҷбуранд ба квартира ба шаҳр бикӯчанд. бародари калонӣ ман мехоҳад ки зиндагии маро вайрон кунад, менависа ӯ дар саҳифаи интернетии худаш. яъне ки баъди гум шудани Ҷейк, Стефанию Дейв бо бармегарданд аз шаҳр ба ферма. акнун ин дафъар бошад Дейв ба мисли соҳиби ферма худша ҳис мекард дар уҷа, чӣ гунае ки то ин қавақта Ҷейк буд. рӯзҳо мегзашт, ҳафтаву моҳҳо, ягон натиҷа набуд. рафиқои Ҷейк хеле ҳам нигарон мешиданд ва рӯҳафтода шидагӣ буданд ки барои дигаро гӯё ки ҳеҷ аҳамият надорад гум шудани Ҷейк. Стефани ва Дейв ҳамин гунаи умр ба сар мебурданд ки гӯё ягон чӣ рух надода ва ҳеҷ вақт вуҷуд надошт Ҷейк. Дейв ба шаҳр мегашт бо истифодаи мототсикли Ҷейк. рафиқои Ҷейк медонанд ки агар ки Ҷейк ин кора мефаҳмид, хеле ҳам ғазабӣ мешид. тасаввур кунед ки мототсикли ӯ дар шиштагии шахсе ки Ҷейк шумуш медид ва ин мототсикла боша хеле ҳам сахт дӯст медошт ва ба ғайр аз ин Дейв мототсикла дигар ранг мекунад, мувофиқи мехостагии худаш. яъне ки ҳамин гуна рафтор мекард ки гӯё и аз ӯай 100%. чунин нигарониву ташвишҳои зиёди рафиқои Ҷейк маҷбур месозанд ба адели шериф ки диққати ҷиддитар бутанд дар ин кор, дар асоси факту мушоҳидаҳое ки ӯо кардагиянд. ва бале дӯсто ҳамҷа як паузача мекунам. ҳоло метавонед шумо фикр кунед ки хай ҳо наздик шидестему барои фош шидани ин сирри ҷиноят. не бародаро, фаромӯш накунед ки дар ин ҷо повороти хеле ҳам сахт мешавад. реминётона маҳкам банден, дар вақти поворот аз дар напарен бо. соли 2017 баъди 2 соли гум шудани Ҷейк, делаи ӯра аз адели шерифи Гунисон месупорам ба бюрои тафтишотии штати Колорадо. агенте ки ин корро пеш мебурд баъди тафтиш кардани ҳама далелу фактҳое ки мушоҳида кардагӣ буданд рафиқои Ҷейк ва шиносоӣ бо саргузашти ӯо, ба хулосае меоянд ки фермара тафтиш кунанд. ва албатта пеш аз ин ҳам Дейв ва ҳам Стефанира бозпурсии хеле ҳам сахт мекунанд. ҳаст чизе ки ҳоло ҳам ту намехоҳӣ бугӯй. ту фикр мекунӣ танҳо ма? Не, ҳама фикр мекунад ки ту даст дорӣ. барои ӯ мутаассифона. Не, мутаассифона барои ту. ман сафедкунанда мехоҳам. 17 июни соли 2017 дар Гунисон як бозӣ ё ки маросим ё ки ҷашн бигем фестивал барои сагҳо мегзарад. сагҳои оддӣ не, сагҳое ки омӯзонда шидагиянд барои ҷустуҷӯи ҷасад. дар ин муддат боша полис ордер дошт барои тафтиши фермаи 711 ва ба хулосае меоянд ки барои ана ҳамин тафтишоти ферма истифода баранд ҳамун сагҳоеро ки барои фестивал оварда шудагия. тасаввур кунед ки чӣ гуна вақти муносиб меғалт чунин ҳолатуда. ҳамин тариқ дар чуқурии 1.5 метр дарёфт карда мешавад як пакет бо пораҳои одам. шумо амалакай дарк кардаем ки ино ба кӣ тааллуқ доштанд. ба Ҷейк мили синни 2 сол пеш гум шуда. бале аллакай дар ин ҳолат ягон хел маъно надошт дигар баҳона кардан, гапа тову додан ва гуноҳа ба кала нагирифтан. ва дар ҳамин рӯз полис метавонад ки ба даст биёра иқрор шудани шахсеро ки чунин ҷиноята кардагиай. бинависем ки бале поворот дар ҳамин ҷае. шумо ҳоло метавонем бигем ки кияй? бинавис. модари Ҷейк. чӣ? бале чӣ? чӣ хел дар поворот? Пиздец. бале баъди дарёфт кардани ҷасади Ҷейк, модари ӯ Дебра ба полис омада худаш нақл мекунад ва иқрор мешавад ки писарша куштагиай ҳангоме ки ӯ хоб буд. Ҷейк писари дӯстдоштаи модар буд, лекин якчанд муддат пеш аз гум шудани ӯ, аниқтараш марги ӯ, робитаи ӯо безеб мешавад. аз ӯ шикоят мекарданд ба тарафи модараш, асосан Стефани. ҳамеша ба модараш мегуфт ки ӯ таъсири бад ба оила мерасонад ва ба хотири маҳз ҳамӯ ферма зарарҳои молӣ мебинад.
یعنی هنگامی که یگان مناقشه بین مادر و جیک رخ میداد، استفانی با یک بار علاو موندن میگرفت. با مادرش میگفت که جیک تیارخره و او را باید که از خانه برونی و بعضی وقتا اشاره میکرد نمیاک میداد با اونه که برای کار کردن ممکن لازم شود یگان خیر راه های غیر عادی، یعنی که چنین تاثیر رساندن با مادر پیر و او را برها کردن و جدا کردن از فرزندش از دست استفانی میآید. چنین حالتها برادرها در عائله بسیار میشوند. فرزندی که اساساً بگیریم اگر حق باشه یا اینکه دستگیری کنه درست باشه، دیگرها حرکت میکنن او را با والدین جنگ بدوزن و در بین والدین و در نزد والدین شمروش کنن. متاسفانه در بسیاری حالتها والدین فریفته انا همین خیلی تاثیر میشوند و ناحقی میکنن نسبت فرزند حق. این کار در حیات هم ده هست. اکنون بینید که در امریکا هم ده. следователя میتونن دریافت کنن завещание دبرا را که تغییر داده شدگی بود. تاریخش 3 هفته پیش از گم شدن جیک. با جایی که بعد سرش فرما با جیک بمونه، مادر همشه تغییر دادگی و نامی استفانی را نوشتگی. موافق گفته های مادرش وقتای آخر جیک تغییر یافتگی بود، خیلی هم سخت مواد مخدر استفاده میکرد و میشید حالتایی که مادرش علت کوب میکرد. لیکن این گپ راست نبود. چگونه که شما میدونین رفیقاش او را میشناختن مواد مخدر یک طرف بیسته، او حتی شراب نمی نوشید. دبرا میگفت که استفانی و دیف نمیدونستند در این باره، لیکن نه تنها ما و شما بلکه پلیس هم باور نمیکرد به این گپ. و در اینجا باز یک چیز جالب دیگر میشه که میتونیم معاین کنی دیگرها دست دارن یا اینکه نه. در روز گم شدن جیک، استفانی در سایت فیسبوکی خودش مینویسه در حیات شما شدگی اگان برای همین حالتی که خبری را میشنوی که از خرسندیش هم میتونی داد بزنی. هنگامی که استفانی را میگن مادر او اقرار شدگی برای کشتار جیک، او میگه بله ما میدونستیم. موافق گفته های استفانی، دیف از داخل پاروب پاره های استخوان دریافت میکنه. این استخوان خیلی هم سخت مانندی داشت با استخوان های آدم. دبرا باشه با استفانی میگه که این استخوان های خیرسه و وارا میگه که استخوان ها را چقدرتر بگرونن دیگر با او نزدیک نشوند. وقتی که دل را به شتاب میسپارن، استفانی و دیف جسد یک بار دیگه میگرونن. 13 مای سال 2017 دبرا گناه با کلا میگیره در نزد سود برای قتل فرزند خودش و حکم 40 ساله حبس میگیره و بعد نیم سال در محبس از بیماری سرطان میمره. دیف باشه 10 سال حبس میشوه برای جسد از یک جا به یک جای دیگه گرونیدن. استفانی باشه متاسفانه سراغ کم میگیره، یعنی که 24 سال. بله از دیف دا زیاد، لیکن کم به خاطر چی گفتیم که از مادرش ده. در اصل اگر بگیریم مادرش هم کروکی تپانچه را جقیدگی باشه گناهگار محض همین بود. در آدم تاثیر رساندن برادرها این کاری خیلی هم دهشتناکه. چگونه که من در بسیار ویدیوها گفتگی هم میتونه که برادر و خواهر خونی بیگانه شوه، هم میتونه برادر و خواهر بیگانه همچون با مثل خونی نزدیک شوه و همین خیلی حالات شما در همین جا میبینین که زید جیک اعضای عائله او بود، با همین درجه زیدش که کشتن شه، لیکن برادر و دوست هایی که بیرونه بودن حرکت کردن که این جنایت آشکار شود. برادر و خواهر و دوست و رفیق و آدمایی که نزدیکن، نزدیک نه تنها به خاطر خونی، نزدیکایی هستن خونی، همچنین نزدیکایی هستن که دیگر خونن. اگر که نزدیک جانی باشن قدرشون کنین دوستا. فکر اختیارتون در کامنتاری بنویسین. در روی اکران شما ویدیوهای نوی آخر تماشا کردن یا را فراموش نکنین. همه در خیر تا ویدیوهای آینده.